агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 16 июли соли 2024 аз ошкор шудани боз як мавриди гирифтани пора аз ҷониби шахси мансабдор барои ба иҷора додани қитъаи замин хабар дод. биноби иттилои маркази матбуоти агентӣ бо гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд, ки мудири муассисаи давлатии хоҷагии ҷангал ба номи Худой Назарови ноҳияи Варзоб Қурбонов зимни фаъолияти корияш моҳи майи соли 2024 аз шаҳрванд АО барои аз ҳисоби заминҳои чарогоҳи амини муассиса ба муддати 20 сол ба иҷора додани 200 гектар қитъаи замин маблағи 20 000 сомонӣ баробари тақрибан $1800 ба сифати пора талаб намуда, худи ҳамон вақт дар ду маврид маблағи 10 000 сомонӣ ё тақрибан $900 гирифтааст. маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия меафзояд, дар ин асно аз ҳисоби кормандони мақомоти гурӯҳи оперативии тафтишотӣ таъсис дода шуда бо гузарондани чорабиниҳои дахлдор Қурбонов баъди иловатан гирифтани маблағи 10 000 сомонӣ аз шаҳрванд АО дар утоқи кории худ дастгир гардида, далелҳои шаҳӣ аз ӯ ёфта гирифта шуд. худи Қурбонов ё наздиконаш барои шарҳи қазия дастрас нестанд. агентӣ гуфт дар робита бо ҳолати мазкур нисбат ба Қурбонов бар асоси моддаи 319 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, баъди анҷоми тафтиши пешакӣ барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол гардидааст. ба мансабдори амакнун собиқ бар асоси ин банди қонун барои гирифтани пора ҳамчун ҷазо ҷаримаи ҳангуфт ба андозаи аз 3650 то 9125 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва ё то 5 соли зиндон таҳдид мекунад.